дирӯз шаб амакам ба ман $500 дода буд то ба як дуси ӯб дар масҷид бидиҳам, зеро ки ӯ аз шаҳр берун мерафт ва бояд ин пулҳоро имрӯз ба ӯ мерасондам. пас хостам баъд аз намози аср бо ӯ вохӯрам. ҳама чӣ тибқи нақша хуб буд. ба ҳар ҳол дидори дӯсте ки дар наздикии масҷид зиндагӣ мекунад ва инчунин ин имконияти намози асрро дар ҷамоат хондан буд. ман тарсидам ва хиҷолат кашидам. ман намедонистам ки ба амакам чӣ мегӯям. ба ҳар ҳол гап дар сари пул набуд, зеро агар лозим мешуд ман ин қадар пулро пайдо карда метавонистам. аммо агар амакам фаҳмад хеле нороҳат мешавад. аввал ман тарсидам, баъд ҳайрон шудам ва баъд асабӣ. яъне куҷо шуд он пулҳо? баъдан каме ором гирифтам ва гуфтаҳои пайғамбарро ба ёд овардам. худованд тақдирро муайян кардааст ва ҳар чӣ ки хоҳад он мешавад. бо асабӣ шудани ман он пулҳо барнамегардад. дар ҳоли ҳозир ба ҳар роҳе ки набошад бояд ба дӯсти амакам $500 расонам. ман фикр кардам ки то ба пулис ҳам хабар кунам. бо як умеди хуб қарор гирифтам ки бо автобус ба идораи пулис равам. марди дигаре ки бо ман дар автобус буд худро нороҳат ҳис мекард ва ба ман бо як шубҳа менигарист. ман чунин нигоҳҳоро пеш аз ин низ медонистам ва мисли ҳарвақта ба ӯ табассум карда ҳолпурсӣ кардам, чуноне ки бо дигарон мекунам. аммо ӯ ҳамон нигоҳи шубҳанокашро давом медод. ман ҳайрон шудам ки чаро чунин аст. чунин ба назар мерасид ки гӯё ман бомбаеро бо худ дорам. ман ҳис кардам ки ӯ ба ҷуздони ман менигарад. барои каме ором шудани ӯ ман аз ҷуздони худ каме хурморо гирифта ба ӯ пешниҳоди чашидан кардам. ӯ табассум карду гуфт ки ман инро пеш начашида будам. ман бо шӯхӣ ба ӯ гуфтам ки инҳо заҳролуд нестанд ва ӯ метавонад онро бичашад. ӯ маҷбурона розӣ шуд ва каме аз он чашид ва билохира табассуме кард ва аз ман пурсон шуд ки оё ӯро мешиносам, зеро бо ӯ хело аҳволпурсии гарм мекардам. одатан дар амрико як шахси бегона бо дигарон пешниҳоди хурмо намекунад. баъдан ӯ аз ман пурсид ки дар ангуштарин чӣ навишта шудааст, зеро он ба ҳамон нишонаҳое ки террористонро дар телевизион нишон медиҳанд монандӣ дорад. дар он муҳаммад паямбари худо навишта шудааст ва ӯ паямбари сулҳ буд. пас ин боиси як суҳбати хеле хубе шуд. ба ӯ гуфтам ки ман низ одамонеро дидаам ки аз номи Исои Масеҳ куштор мекунанд, аммо ман Исои Масеҳро барои амалҳои онҳо гунаҳгор намекунам. ҳамин тариқ паямбар ва дини мо низ аз чунин рафторҳо пок аст. аҷибаш ин буд ки ӯ маро низ аз ҷумлаи чунин одамон фикр мекард. ӯ ба ман гуфт ки ҳангоми аз масҷид берун шудан маро дид ва фикр кард ки ман террорист ҳастам, зеро ман ҷуздони худро дар замин гузошта ба яксу давидам. ман хандидам ва узрхоҳӣ кардам. баъд ба ӯ фаҳмондам ки каме нороҳат будам, зеро $500 гум кардам. агар фикр кунем ҳамаи чунин гумонҳоро дар бораи мусалмонон васоили ахбори он ташкил мекунанд ва мо низ агар чунин ахборотро бинем дар бораи мусалмонон чунин гумон мекардем. ман ба ӯ гуфтам ки агар дар ҳақиқат оиди терроризм фаҳмидан мехоҳад, метавонад гузориши дафтари тадқиқоти федералии амрикоро дар соли 2005 бихонад ки дар он гуфта шудааст танҳо 6% амалҳои террористие ки дар сарзамини амрико рух додааст аз ҷониби мусалмонон шудасту баст ва хушунат дин надорад. дини мо низ худ сулҳ аст ва мо бо сулҳ якдигарро аҳволпурсӣ мекунем, яъне салом. ва калимаи ислом ҳам аз решаи калимаи сулҳ гирифта шудааст. агар нафаре ҳам дар бораи паямбар дуруд бар ӯ бихонад, мефаҳмад ки ӯ ҳеҷ гоҳ худ ё ин ки ёронашро ба роҳи хушунат даъват накардааст. дар асл қуръон куштани як нафарро ба куштани тамоми инсонҳо баробар кардааст. марде аз паямбари худо пурсид кадом амал дар ислом беҳтарин аст. ӯ гуфт хӯрондани фақир, аҳволпурсии шахсе ки ту мешиносӣ ё бегона, ва инчунин гуфтааст ки табассум ба чеҳраи бародари худ садақа аст. суханони паямбар ба монанди инҳо зиёданд ки комилан аз он чӣ ки ӯро тӯҳмат мекунанд пок аст. ислом худ калимаи сулҳ аст, яъне яке аз сифатҳои худованд низ ассалом аст ва дуруд гуфтани мо мусалмонон низ бо салом, яъне сулҳ шурӯъ мешавад. ногаҳон ӯ ба пушти ман зад ва дарёфт ки он пулҳо аз они ман аст ва иброз дошт ки онро пас гардонданӣ ҳам набуд. аммо баъди ин ки ба ӯ табассум кардам, ба ӯ хурмо пешниҳод кардам ва бо ӯ ҳамсӯҳбат шудам, ҳар гумоне ки ӯ нисбати мусалмонон дошт гум шуд ва худро маҷбур сохта он пулҳоро ба ман баргардонад ва ба ӯ ташаккур гуфтам. аммо ӯ гуфт ки ӯ бояд маро ташаккур кунад.
برای آن که امروز به او درسی مهمی دادم، ما دست فشاری کردیم و او رفت. اما من فکر کردم که نه تنها دستی او را فشردم، بلکه از این هم زیادتر. عبدالله ابن سلام میگوید که اولین کلمه‌ای که از پیامبر درود بر او شنیده بود آن بود که ای مردمان، صلح را بین همدیگر پایدار کنید و فقیران را طعام دهید و در شب هنگامی که نزدیکان شما خواب هستند نماز گزارید و شما خوشحالانه داخل بهشت می شوید. اللهم صل و سلم علی نبینا محمد.